мисори якояки шумо бо тамошобинон ва ҳаводорони доимии барномаҳои телевизионии Симо. Инак боз ҳам меҳмони коршоноҳои пурфайзи шумо ҳастем бо барномаи навбатии истеъдод. дар барномаи навбатии истеъдод бошад як наврасеро даъват намудем ки шумо қариб ӯро дар тамоми чоравиниҳо чӣ фарҳангӣ бошад, чӣ сиёсӣ мебинед ва овози хуши ӯро мешунавед. новобаста аз ин қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо дар чандин озмунҳо ширкат варзидаву сазовори ҷойҳои намоён гардидааст. имрӯз ба барномаи истеъдод даъват намудем Салим ва Умияро то аз забони худи эшон бифаҳмем ин истеъдод, ин тавоноӣ аз куҷо аст. имрӯз хостем ба шумо нақл намоянд ки Умия дар оянда чӣ нақшаҳо доранд. боз ӯро шумо дар куҷо ва кай хоҳед дид. дар барномаи имрӯзаи истеъдод Салим ва Умия ҳастанд. сараввал шуморо ба барнома хушомадед мегӯям. Ташаккур. Умия инҷо ба тамошобинон ки ҳама вақт шуморо дар рӯи саҳна мебинанд, шумо ҳама вақт баҳри эшон ҳофизӣ мекунед. каме дар бораи худ маълумот медодед. Ман Салимова Умия Аминҷоновна соли 2006 дар шаҳри Панҷакен дар оилаи коргар ба дунё омадам ва дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 то ҳол таҳсил дорам. хуб Умия, шумо ки гуфтем, ман худ шуморо чандин маротиба дар рӯи саҳна дидам. хеле хуб овози хуш доред, хеле хуб сарояндагӣ мекунед. шумо аз кай инҷониб дар рӯи саҳна ҳастед? Ман аз айёми хурдсолӣ ки шавқу рағбат доштам ба сарояндагӣ, аз синни 8 солагӣ пои худро ба саҳна наҳодам ва аввалин сурудҳои худро дар он ҷо сароидам. шумо ки аз синни 8 солагӣ аллакай суруд месароед, сарояндагӣ мекунед. оё ҳаст нафаре дар оилаи шумо ки сароянда бошанд? мо оилавӣ яъне ки истеъдоди сароиданро дорем. бобоям, бибиям, модарам, холаам, ҳатто апам сурудсароӣ мекунанд. модар ва холаи маро яке аз сарояндагони номдори Тоҷикистон буданд ки онҳо дар ҳамон айёмҳо Зарина ва Медина гуфта онҳоро тамом мегӯем Тоҷикистон мешинохт. ва ҳозир бошад апаи ман сарояндагӣ карда истодаанд. дар бисёр чорабиниҳои фарҳангӣ метавонем он касро мушоҳида кунем. он кас низ Салим ва Нилуфар мебошанд. шумо дар оилаи ҳунарманд ба дунё омадед. оилаи шумо ҳама ҳунарманд ҳастанд. воқеан апаи шуморо низ дар ҳамин чорабиниҳои фарҳангӣ мебинем. хеле хуб ба монанди шумо овози хуш доранд, хеле хуб месароянд ва инҷо ба Нилуфар низ салом мегӯем, ба эшон низ муваффақиятҳо хоҳонем. Умия, шумо ки аз синни 8 солагӣ гуфтед сарояндагӣ мекунед. аввалин маротиба кай ба рӯи саҳна баромада будед? аввалин маротиба низ бисёр хурдсол будам. дар ҳамин синни 8 солагӣ шояд шумо ба саҳна баромадед, суруд сароидед. ин дар куҷо буд? дар кадом чорабинӣ? ин овози тиллоӣ буд ки ман аввалин бор барои саҳна мебаромадам. аввалин бор барои ягон кас баромад мекардам. ман бисёр тарсу ҳарос маро фаро гирифта буд. ин кадом шеър буд? метавонед 4 мисраашро инҷо зинда ба тамошобинон бисароед? ин суруди улыбка буд. бо забони русӣ ман замзама карда будам ва мехоҳам ҳозир низ барои шумо бисароям. От улыбки хмурый день светлей, от улыбки в небе радуга вернется. Поделись улыбкою своей, и она еще не раз тебе вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. овозатон хаста набошад. бисёр овози хуш доред, бисёр овози форан доред. Умия, шумо ки ҳамин шеър месароед, ба он оҳанг бастан лозим аст, шеърро интихоб кардан лозим. ба шумо кӣ кӯмак мекунад? ё ки шумо шеърҳои тайёрро гирифта бозхонӣ мекунед ё худ шеър мегиред ва он оҳанг мебандед? шояд ман ба шумо чӣ тавре ки аллакай гуфтам, яъне ки оилавии истеъдодро дорем ва модарам чӣ тавре ки мефаҳманд тамоми қариб ки сурудҳои манро барои интихобашон, барои
онҳоро ба шеър ва мусиқиро ба ҳам бастанд ва тамоми онҳо ба ман модарам ёрӣ мерасонанд. Ва албатта сурудҳое буданд, ки ман аллакай онҳоро тайёр суруда будам. Чӣ тавре ки шумо яъне ки мушоҳида кардед? бозхонӣ кардед. Бале. ва сурудҳои нотайёрро чӣ? Ба он кӣ оҳанг мебандад? Шумо аз куҷо ба онҳо оҳанг пайдо мекунед? Чӣ тавре ки ман гуфтам, яъне ки шеърҳоро бошад, бобои ман менависанд, ки онҳо ки аз орзу шодӣ мебошанд ва оҳангҳоро бошад, модарам бо ҳамкорӣ бо кормандони шӯъбаи фарҳанг, яъне ки оҳангбандӣ мекунанд ба шеър. Хайём Умаров, Соҳроби Рустамзод ва бисёр яъне кормандони фарҳанг барои ёфтани оҳанг ба мо ёрии худро мерасонанд. яъне ки шумо ҳамкорӣ доред бо кормандони бахши фарҳанги шаҳри Панҷакент. Модари шумо низ бо онҳо ҳамкорӣ доранд. мо аз ин минбари баланд ба модари Умия, ба оилаи эшон арзи сипос мегӯем барои тарбияи чунин як фарзанд. Чун дар ҳама чорабиниҳои фарҳангӣ гуфтем, дар чорабиниҳои мактабӣ овози хуши он касро мо шунидем ва ана ҳамин дархост ва саволҳои мухлисон буд, ки мо ба барномаи имрӯзаи Истеъдод Умияро даъват кардем, то бифаҳмем, ки Умия худ чӣ гуна як духтар ҳастанд, чӣ гуна хислат доранд. инҷо як саволе буд аз ҷониби ҳаводорони шумо, ки Умия дар зиндагӣ ана ҳамин дар сину соли худ бештар аз чӣ меранҷанд? албатта ки аз хиёнати наздикон ё ин ки хиёнати дӯстон. шумо Умия аввалин маротиба ки рӯи саҳна баромадед, гуфтед хеле тарсидед. боз чӣ гуна ҳиссиёт доштед ва чӣ тавр худро тавонистед ки ба даст бигиред? чӣ тавре ки ман ба шумо гуфтам, ман бисёр хурдсол будам. Албатта ки одам хурдсол бошад, аз ҳама чиз метарсад. боз дар он ҷо бисёр яке аз одамони номдор шишта буданд. вақте ки ман ба саҳна баромадам, бисёр метарсидам, ҳатто меларзидам. вақте ки ба сурудани суруд оғоз намудам, дар вақте ки шурӯъ намудам, аллакай ин тарсу ҳарос яъне ки маро тарк намуд ва бо рафти замон ин кам ва камтар мешуд. киҳо буданд он шахсони машҳур дар аввалин озмун? дар ёд доред? дар ёд дорам, ки яке аз муҳимтарини онҳо ин ҳаётой Муъминова буданд, ки он кас маро ба дуюм тури барнома роҳат дода буданд. чун гуфтед дар аввалин озмун ва аввалин шеъре ки шумо хондед он ҳам дар озмун буд. каме аз он озмунҳое ки ширкат варзидед сухан мегуфтед? ман дар якумин бор озмуне ки иштирок намудам, ин озмуни овози тиллоӣ буд. баъдан дар озмуни ҷумҳуриявии Сапеда иштирок намуда ба дуюм тури он роҳат пайдо кардам ва ки хорсароёни шаҳри Панҷакент дар он ҷо ҷои аввалро ишғол намуда буданд бо яъне ки сардории Хисрав Амонқулов. ва бисёртар ман дар чорабиниҳои фарҳангӣ, дар озмунҳои мактаб шаҳрӣ иштирок меварзам ва ҷойҳои хубро ишғол мекунам. хуб гуфтед, ки шумо сазовори ҷойҳои хуб гардидед. бале. дар ана ҳамин сину сола ки доред Умия, чун шумо дар синфи 9 таҳсил мекунед, ба фикри шумо муваффақият чӣ аст? шумо як инсони муваффақро чӣ гуна мебинед? инсони муваффақ, ман фикр мекунам, ки инсони муваффақ ин он шахсе мебошад, ки дар байни ҷомеа номи хос дошта бошад, яъне ки нангу номуси ӯ баланд бошад. ба назари ман ки муваффақият ин мебошад. яъне ба назари шумо муваффақият ин як саҳме дар ҳамин пешрафти ҷомеа гузоштан ва номи худро дар байни ҷомеа боло бурдан аст. агар ки ҳамин сокинони Тоҷикистон, сокинони шаҳри деҳоти Панҷакент шуморо мешиносад, эҳтиром мекунад, пас шумо худро муваффақ медонед. агар ки чунин бошад, хоҳони онем ки ҳама вақт муваффақият ҳамсафари шумо бошад. Умия як суруди бисёр машҳури шуморо бо номи Мама бо забони русӣ бисёр шунидем. инҷо метавонед шумо 4 мисраи он сурудро зинда барои мухлисони худ, барои тамошобинони телевизиони Симо сароида бошед. Марҳамат. Мама, мама, моё сердце,
Я твои целую руки, мне с тобой тепло, как в детстве. Я люблю тебя. Образ твой года не старят, серебро в висках пустает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты читала, их в разлуке так мне не хватало, Бог хранит тебя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало, Бог хранит тебя. умия, чун шумо дар ҷодаи санъат ҳастед. ҳозир шуморо санъаткори наврас, санъаткори ҷавон низ гӯем, хато намекунед. агар ба шумо як таклифе шуд ки дар филме нақш бозед, шумо онро қабул мекунед? чун шумо бисёр чеҳраи зебо доред, бисёр як духтари зебо ҳастед. онро қабул мекунед? чӣ тавре ки ман ба шумо аллакай гуфтам, ман пеш аз ҳар кор аввал аз модарам, яъне ки аз модарам иҷозат мегирам, тавсияҳои он касро гӯш мекунам, маслиҳатҳои он касро. ва агар чунин пешниҳод шуду, модарам гуфт ки ин пешниҳоди бад нест ва ман бояд дар ин филм, яъне ки иштирок варзам, албатта ман иштироки худро дар он филм меварзам. ва шумо низ қабул мекунед, яъне ки дар зиндагӣ интихоби модаратон ин интихоби шумо аст. бале. модари шумо бисёр як зани хушбахт ҳастанд ки чунин як фарзандро доранд. умия, пас аз хатми мактаб чӣ нақша доред? кадом самтро интихоб мекунед? ман бисёртар ба соҳаи, яъне ки психология шавқу рағбати зиёд дорам ва дар оянда мехоҳам мактабро хатм намуда ба соҳаи психологӣ, яъне ки роҳи худро дар давом соҳаи диҳам. психология. шумо мехоҳед психолог шавед? бале. дар кадом самт? мехоҳед табиб шавед ё мехоҳед ки дар ягон мактаб ё дар ягон ҷои дигар? мехоҳам ки дар ягон корхонаҳо, умуман худаш психолог, ин яъне ки худаш бояд ҳар як оила психолог дошта бошад. ман низ агар худо хоҳад дар ояндаи дур мехоҳам психолог, яъне оилавӣ шавам. психологи оилавӣ. бале. бисёр хуб. худо кунад ки ин дар ояндаи дур на, ана ҳамин дар ояндаи наздик ба амал пайвандад. ин орзуе ки шумо доред. чаро маҳз шумо мехоҳед психолог шавед дар оила ки шумо оилаи ҳунарманд ҳастед, овози хуб доред, шуморо бо ана ҳамин сарояндагиатон аллакай мешиносанд. чун ба ин соҳа бисёр як шавқ дорам. сарояндагӣ хуб аст, ман сарояндагиро дӯст медорам, аммо сарояндагӣ барои ман ба монанди як машғулият мебошад. барои ҳамин ман мехоҳам ки роҳи худро дар соҳаи психология давом диҳам. пас аз оне ки ана ҳамин мактаби миёнаро хатм кардед, ба донишгоҳ дохил шудед, психолог шудед, агар он вақт ҳам шуморо ба рӯи саҳна хонанд, шуморо дар ана ҳамин иҳотаи дӯстон шояд дар ягон маъракае суруд саро гуфтанд, месароед ё ин ки дигар идома намедиҳед? албатта ки месароям. вақте ки овоз ҳаст, ман месароям. вақте ки истеъдод доред, яъне ки шумо хушбахт ҳастед, чун шумо метавонед ду касбро дар якҷоягӣ идома диҳед. умия, дар анамин шумо мактабхон ҳастед, медонам ки зиёд китоб мехонед, зеро шумо сурудро аз он ҷо интихоб мекунед, ҳарчанд модаратон кӯмак кунанд ҳам. ба ҳамсолони худ чӣ тавсия медиҳед? ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам ки бисёртар ба хондани китоб, яъне ки машғул шаванд, чунки китоб ин дӯсти одам аст. ҳозир бисёрӣ, яъне ки ҳамсолони ман бо шабакаҳои интернетӣ машғул ҳастанд. шабакаҳои интернетӣ бад нест вақте ки онро аз ҷиҳати хубаш истифода мекунӣ, вале мутаассифона ҳамсолони ман
шабакаҳои интернетиро аз ҷиҳатҳои бадаш истифода карда истоданд. Барои ҳамин боз як тавсияи дигар дорам, ки агар онҳо ягон орзу доштанд, ягон соҳаро мехоҳанд интихоб кунанд, онҳо бояд китоб хонанд ва бояд орзуи худро амалӣ намоянд. Чӣ коре ки нашуд, яъне ки онҳо набояд ягон вақт рӯҳафтода бигарданд. воқеан бисёр як тавсияи хуб буд аз ҷониби як наврасе ки мехоҳад дар зиндагӣ муваффақ бигардад, мехоҳад ба пои худ биистад, мехоҳад номбардори оила бишавад ва ҳамзамон мехоҳад дар оянда ба инсонҳои зиёд кӯмак кунад ва мехоҳад ки психолог шавад, яъне ки донандаи оне ки дар фикри касе чӣ мегузарад ва тавонад барои зиндагиро идома додан, барои оне ки иродаи касе қавӣ бигардад, ба ӯ маслиҳат бидиҳад. ба шумо муваффақият хоҳон ҳастем. умедварон мекунем ки шумо ҳатман муваффақ мегардед, зеро ки дар оила волидайни шумо, бобои шумо, модару падари шумо шуморо ҳама вақт дастгирӣ мекунанд ва мо низ ба эшон ташаккур мегӯем ва ба шумо низ гуфтанӣ ҳастем ки тамошобинони азиз, агар шумо низ истеъдоди баланде доред, шояд истеъдоде доред ки дигарон надоранд, шумо сароянда ҳастед, нависанда ҳастед, шоир ҳастед, дар озмунҳо ширкат варзидед, пас ин барномаи мо махсус ва махсус барои шинохти шумо, барои оне ки шуморо муаррифӣ созем, ин барнома аст. шумо метавонед барои иштирок дар барномаи мо ба рақамҳое ки дар зер навишта шудааст тамос бигиред. ва бори дигар хотиррасон менамоем ки меҳмони имрӯзаи барномаи истеъдод буданд Салимова Умия, хонандаи синфи 9 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 шаҳри Панҷакент. То барномаҳои дигар азизон, хайр. худованд ёру мададгоратон бод.